Ка видео ки Инстаграмда мондем, ака Шаҳбозмон аз сари Чашма харидорӣ кардагиай. Ин акаҷон халаденики шумо. Раҳмат барои боваритон, барои харидорӣ карданатон. Халаденики аз фирмаи Samsung мешавад акаҷон. Ана 320 литра ака, 213 литр халаденикша, 60 литр морозилкаш ака. Ина морозилникаш, нигоҳ кунед чӣ хеле калонай. Инаи мешавад даруни халаденик акаҷон. Ина даруни халаденикон. Барш 55, баландиш 75 ака. Хай таксида бор кардем акаҷон. Иншаалло бо видео мекунем, равонтон мекунем. Хонада қабул кунед, ҳатман видео кунед ака. Рӯи ки мерав ака. Ина борш кем ака. Мошинда ҳай ҷо такси мегира ака ҷамшеҷон. Ина пайвонтона равон кем. Ина магазин. И восе мерава қишлоқи Чашма. шумо ҳам метавонед бародаро дар номерои болои экран мондагӣ дар WhatsApp муроҷиат кунед. Иншаалло ба ҳар як шумо ҳам хейр равон мекунем. Дастафка ҳисоби худмон ройгон мешавад то дари хонатона.